дар барномаи навбатии таҳмтан ҷасорату матонат, маҳорати варзишӣ ва қавиродагии варзишгари Наврас Аҳтамшо Шоев мавриди таваҷҷӯҳи бинандагон қарор мегирад. мо ин варзишгарро ҳангоми тамрин дар толори варзишӣ дарёфтем. маълум гардид ки ӯ дастпарвари Федератсияи ғайрикасбӣ Унифайт мебошаду зери роҳбарии мураббии ҷавон устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Алишер Каримов машқу тамрин менамояд. Аҳтамшо ба тамрин бо омодагии зиёд ҳозир шуда кӯшиш мекунад навгониҳоро аз мураббӣ омӯзад. طولی 6 سال است که مشق میکنم تحت سرپرستی کریم فلیشه. اولین بار پدرم مرا با تالار ورزشی آورد. من میخواهم که چمپیون جهان شوم. ин варзишгари Наврас аз хурдӣ ба варзишу солимӣ майл намуда кӯшиш кардааст то ба толори варзишӣ омада машқу тамрин кунад. дар ин росто саҳми падари варзишгар дар самти солимиву нерӯмандӣ ва пеша намудани тарзи ҳаёти солим аз ҷониби фарзандаш низ назаррас аст. ҳамакнун 6 сол боз Аҳтамшо бо роҳнамои волидон ва дастгирии мураббӣ дар толор машқ менамояду дар мусобиқаҳо ширкат меварзад. майлу рағбати зиёд, тамрину омӯзиш ва саривақт ба толор омадану дар тамринҳои дастаҷамъии мураббӣ иштирок кардан қаҳрамони барномаро зуд муаррифӣ намуд. аниқтараш баъд аз 3 моҳи варзишгарӣ Аҳтамшо дар сабқатҳои берун аз толор ки ноҳиявию ҷумҳуриявӣ ба шумор мерафтанд ширкат варзидааст. иштироки мавсуф дар аввалин сабқат ва рӯбарӯ истодан бо рақиб на ба хотири ғолибият, балки бо мақсади санҷиши маҳорат буд, аммо техникаи хуби варзишӣ ва лаёқату маҳорати касбӣ дар аввалин мусобиқа ӯро дар зинаҳои ифтихорӣ қарор дод. اولین مسابقه من در شهر دوشنبه شده. من در اینجا جای دوم را گرفتم و ما با همراه استادمون خیلی تیاری سخت دیدم و در جمهوریوی جای اول را اشغال نمودم. من در اولین مسابقه هم 3 حریف داشتم. من در آنجا 2 تاش را شکست داده و 3مش من را شکست داد. ҳамакнун имрӯз қаҳрамони барнома иштирокчии мусобиқаҳои ноҳиявию минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошаду ҷоизадори сабқатҳои дохилии ҷумҳурӣ.
бо заҳмату талошу имрӯз номзад ба устоди варзиш ва чемпиони шаҳри Душанбе ва ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад. Зеро дар ин муддат қаҳрамони барнома тавонистааст бо иштироку ҳунарнамои хуби варзишӣ ба хазинаи варзишии худ мукофоти зиёди варзишӣ ворид созад. مسابقه دیگری من در شهر خوجند گذاشت. من در آنجا 2 حریف داشتم. من هر دویش را شکست داده و جای اول را اشغال نمودم. ما پیش از مسابقه با همراه مربیمان مشق و تمرین کرده در مسابقه جای نمایان را گیریم. ба таъкиди варзишгар дар оилаи онҳо варзиш, солимӣ ва интихоби тарзи ҳаёти солим дар ҷои аввал меистад. мавсуф бо қаноатмандӣ зикр намуд ки имрӯз барои сайқали маҳорати варзишӣ ва мукаммалнамоии дараҷаи касбии ҷодаи интихобкардаи ӯ шароити зарурӣ ҳам дар толор ва ҳам дар хонаашон муҳайё мебошад. яъне ҳамаи ин талошҳо пеш аз ҳама ба хотири солимӣ аст, мегӯяд Аҳтамшо ва дар ин роҳ саҳми падарро бесобиқа медонад ки ба ӯ дар ин роҳ кӯмак мерасонад. در شهر وحدت نیز من در مسابقه اشتراک کردم. با تمرین زیاد در این مسابقه کوشش کردم که جای نمایان را گیرم. من در این مسابقه با 3 نفر رقابت کردم. من در هر 3 اش را شکست داده و جای اول را اشغال نمودم. дар воқеъ имрӯз варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим дар мадди назари ҳамагон қарор дорад. аксари наврасону ҷавонон дар баробари донишомӯзӣ ба намудҳои мухталифи варзиш машғул мешаванду бадани худро обутоб дода тарзи ҳаёти солимро пешаи худ менамоянд. имрӯзҳо дар Толор дар баробари Аҳтамшо боз наврасону ҷавонони зиёд ба тамрин машғул мебошанд, чунки Федератсияи ғайрикасбии Унифайд барои наврасони варзишдӯст шароити созгоро фароҳам овардааст то онҳо ба варзиш машғул шуда рӯҳану ҷисман солим бошанд. ба маҳорати варзишгарӣ қаҳрамони барнома рафиқонаш низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. аксари онҳо кӯшиш мекунанд ки бо ӯ дар як сатҳ бошанд. аз ин рӯ доимо бо Аҳтамшо ба тамрингоҳ омада ба тамрину омӯзиш машғул мешаванд. ҳамин аст ки зимни сабти барнома ҳамгурӯҳон ба фаъолияти варзишгарии ӯ баҳои баланд доданд. ما با احتم
дар як толор машқ мекунем. ӯ хеле варзишгари хуб аст. ӯ парчамбардори миллат аст. ӯ дар мусобиқаҳо иштирок мекунад ва ҷои аввалро мегирад. Ман мехоҳам мисли Ахтам чемпион шавам ва парчамбардори ватанам шавам. Ахтам ба толор ҳар рӯз сари вақт меояд. ӯ дар мусобиқаҳо моро кӯмак мекунад, ки мо ҷои аввалро гирем. ӯ аллакай чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ӯ варзишгари хеле хуб мебошад. аҳтамшо дар баробари унифайти ғайрикасбӣ ба муҳорибаҳои омехта низ шавқи зиёд ва беандоза дорад. маҳорати варзиши мавсуф имрӯз аз рӯи ду намуди варзиш обу тоб меёбад ва варзишгари наврас кӯшиш мекунад, ки ҳамчун варзишгари касбӣ ба воя расад. дар ҳоли ҳозир аҳтамшо доимо кӯшиш мекунад, ки дар толор бошад ва аз мураббӣ усулҳои хосаи унифайтро омӯзад. зеро ҳар қадаре ки ӯ тамринҳои худро зиёд кунад, ҳамон қадар дар самти мукаммалсозии маҳорати варзишгариаш манфиатовар аст. аз ин рӯ дар як рӯз ду маротиба ба толор меояд ва ба тамрин машғул мешавад. дар ноҳияи шаҳри Туз ман дар вазни 40 кило баромад карда, ман дар онҷо хеле рақибони сахт доштам. ман дар онҷо пеш аз мусобиқа хеле тайёрии сахт дида будам. ман дар онҷо ҷои аввалро ишғол намудам. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ низ ман дар онҷо ҷои аввалро ишғол намудам. ман дар онҷо 4 рақиб доштам. ҳар 4 рақибамро шикаст додам. ман дар онҷо ҷои аввалро ишғол намудам. акнун мақсади шогирду устод як аст: роҳ кушодан ба сабқатҳои бурунмарзӣ ва иштироку ҳунарнамоӣ кардан дар чемпионатҳои байналмилалӣ, чунки натиҷаи варзишгари мавсуф дар ҷумҳурӣ кифоя аст, то ӯ берун аз кишвар низ дар мусобиқаҳо иштирок карда парчами кишварро баланд бардорад. дар навбати аввал мақсад аст, ки соли равон дар чемпионати сатҳи байналмилалӣ, ки дар Федератсияи Русия дар назар дошта шудааст, мураббию шогирд ширкат кунанд. ман мақсад дорам, ки берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳо иштирок кунам. барои ин мо бо ҳамроҳи устодам машқу тамрин карда истодаем.
умед аст ки навраси варзишдӯсту варзишгар дар оянда парчами кишвари моро дар арсаи олам баланд мебардорад ва ба ин васила тарзи ҳаёти солимро амиқан пешаи худ мекунад.